Вай ҳамон ягон чинеса бошад бихатар ина платинет Ина чӣ? ина платинет чӣ ӯ не пара миёрад. Бардор омад, ассалому алайкум, хуш омадем ба канали Есим Шарипов ва бо шумо ҳастам ман чун ҳар вақта Муҳаммад Шарипов. Даҷа ҳеҷ канистай бародаро, ну агар ягон буфоратон ягон кас пайдо шуда, ягон ҳила мекунем ша ва имрӯза видео чун ҳар вақта не, последнее время дига хе видео шиста буд. Имрӯза видеои подзаказ ва по желании шумо, яъне ки видеои страшилка ва марҳамат бародаро тамошо мекунем. Не, ҳоз не. Фаромӯш кардем. Чун ҳар вақта бародаро ссилкаги дар комментарияи видео закрепи чидагай. Ҳоз бед. Чота. Я фокус кунем. Ҳоз ма хоб будам, ма чӣ буд? Фокусер. Воркус хоб будам, чӣ? Коз бу метавонад ки ма ноут кунам. Не, метавонам баъди барнома. Барнома буд чо так чӣ? Ма бидор кардӣ айхон чӣ мана? Инҷа ози камтар бишо ошам биёр. Но это не точно. Бардор чун ҳар вақта ссилкаи дар комментарияи видео закрепи чизаги шумо метавонед ки ба ёрдами ссилка даромада дар бурди ҷангувар бозингаро сум кор кунед ва барое ки бонус ба даст биёрен бояд чикор кунам? Будем бозӣ кунем. Промокод Шариф бизанед 1400 сомон бигиред. ати боши дарабуш. Короче, бародаро сар мекунем аз видеои якум. Бародаро дар шумо ҳамин хел ашуша нишидагие ки шаб шумо фикр мекунед ки касе дар шумо ёки чизи мерасатон. Чего, блядь? Ну, ака ман мақсад надоштам одамои парара. Просто ну хитам то қайёки. Хай дар видео парай. Ну вообще ҳамин хел ашуша мекунед ки як чизи ғайриоддӣ шумо дар мерасад, ну чизе ки бояд намерасад, чизе ки ёки бояд ки дар комнатаи шумо нест. Шуда боша агари ҳолата шумо бештар мефаҳмед. Марҳамат бародаро тамошо мекунем ҳамин хел ҳолата дар видео, яъне ки ҳамин хел ҳолат дар ҳамин одам рух мета, пайдар ҳам ва одам рӯз ҳамин чиза ҳис мекунад. Мумкин дар вақти хобаш ҳам ҳис кунад ки хоби сахт ки баъди як кор омадагӣ мумкин дар вақти хоб бедорам нашавад. Ва ӯ камераи скрити насб мекунад дар хонаш ва марҳамат бародаро ҳамроҳи и одам ва мо шумо метавонем ки бинем ки чӣ рух метавад. дидем бародаро ба замин қати як чиз давид рафт и намедонам аз кия мумкин намедонам бародаро, но гап дар ҷае ки чизи ҷумид ва дар кадр шумо аҳамият метиҳон мумкин бинем ки ҳам хел диёргани сар мешава. И диёргани нест, яъне ки монтаж нест, просто видеора бридагиан ҷое ки просто ҳеҷ рух додагӣ нест, бридагиан ай минутам дида мешавад. Ну нахер. Отец. Десет бача. О. Вай, иҷо куҷо буда чилиса рафтиста. Ҳозир мебинем. Не богаштам. Интересно. Пеш аз видео баъдиро тамошо кардан мехоҳам ки хотиррасон кунам ки бародаро дар канали мо конкурс рафтеста ки 86 та призай ва чӣ хел шумо, яъне ки призо чия? Як хонага дар шаҳри Душанбе дар Гипразем, 2 та сечка, 2 та Opel, 1 та Nexia, 50 дона телефон ва 30 дона телевизор. Як билет бародаро 700 рубл нарх дора. Номерои карта ва WhatsApp дар болои экран дидесен. Дар ҳамин карта 700 рубл мегзаронен ва ному фамилиятонро қатъи номери телефонтон, қатъи чек я мегзарондагитон дар номерои WhatsApp роӣ мекунед. Аю тараф билета дар шумо метан ва хотиррасон кунам бародаро ки ай ҳамада одаме ки билети зиёд мегирад телефони Samsung Galaxy S20 Ultra ё ин ки суми ӯ, яъне ки 100 000 рубл туҳфа мешава ҳам одамда. Ҳаракат кунем бародаро обши 3800 билетай 1500 дигааш мондагай. Ҳаракат кунем рӯзи конкурса эълон кунем агар неохӣ. Шустра каси гирифтагай бояд ҳайгам гирем. Ва фаромӯш накунед одами бисёр мегира 100 000 рубл туҳфа ё ин ки телефони S20. Бародаро ҳам хел призрачный. Дар ин видео мо мебинем ки бача хобай дар комнаташ, не ки трезаш кушода шудагия ва як шамоли лиёҳ ки бачада дозадестая. Чмаки? Да, тузаки, да. Диди я часто. Некий страшно, метасно. Бачи дига заметить накади? Нигоҳ кун, назар.
میره او با پیش اکران گذاشت. چی باشه؟ Анаркоз самый интереснейший. Види? ها ده همه آدم مدره و هم بچه یکی Че, ебанутый, что ли? تمام уже بچه уже تمام уже بچه بیشتر وی تمام уже فهمو چیزی؟ دلچه چیکار میشه؟ اون بچه خیلی یکم کس کردم خیلی میبینیم اوزی فکر کردی 18 پلیسه؟ Короче, бародаро чиқаре ки шумо дидин, мақсад агар бигем ки мо иро пастанова кунем, ягон чи да курпа мебанданд мекашанд. Не ки и курпаро чиқаре ки шумо дидин, ашушенам хе буд ки ай так чизи тела кард. Ида кадом ғолат мешавад ки ай так хе буд барад. خیلی خیلی با فکری خیلی یکم جیم بار یا یکم کورکان نبود. Ну мешавад ки да ҳолати ай так хе шавад ки реални ба гуфти автор агар ки жин боша, ҳо ай друг омада партофта боша. Ё ин ки шав ки ҳамон курпа мепарад. Агар им газаш слишком сахти боша ки Это не норма, это какая-то страшная, жуткая, ужасная болезнь. Программ нет? وقت خو میکنه بسم الله الرحمن الرحیم خو میکنه جین داشتن даже дух نمیکنه. Ане бародаро касе ра ки агар ғамета. Ай короче иша тамошо ки бугу чӣ хел афшонӣ кардӣ. Дар ин видео бародаро духтар ба лесниса рафтестай чӣ гап мешава озӣ мебинем. Tu ягон чи? Анди? Yo'q. ای شیطان چیه با؟ Didiyor ha? باید دختر رفت با کار همون. Грех. و یکون جیم بود یا چی؟ Нам чизи буд ки реальный хе прозрачный ранги стоя ури. شیطان چیز بود. یا شیطان یا جیم بود. نمیدونم که رنگی خیلی چی میشه بود. خیلی نسیم زده ای پیش نمیترسیم. Метазм. Духтар хо соз кард грех. دختر باید میرفت. برای چی خیلی قپیق باید اگر با قپیم ایگاردانش. Охо ранг воздуха. Ира бин чи хеле. Эбо Ахмеди ай у дар дромади хеле синчратан вақти сах медави дигас мера ку кокс мети. Ама хеши дам сияди. Кокс дод исра багажсини биса бромад кади. Nek خیلی اینترسن باشه که این چطور میگن که بینی که میترسیم. بود باشه بینی نکو. خیلی با گفتن چی نیست ایش وقتی بینی با حال. Чего мурдаги реально на самом деле. خیلی دلیل نیست. Значит найду. Паскир там дихта кҷо гирефта. Бафтун ма раф дашаде хона роман калиша бафтун да ҳам падез гумтон кадага. У бафкир ба сари 5%. Ой, дура! Дар видео бародаро як бачаи майдак магнито ҳастанд ки ҳарф дар танаи холодильник мечаспонӣ ҳамон қати бозӣ кардеистай мумкин номи исмата нависондани бошад. Но это не точно. Но метарсад. Ман просто мемонам комментировать намекунам. Шумо ку попробуйте ки нефаҳмидем ки ай чӣ тарзид грех. Бародаро гудак тарсид грех. Савол. Ай чӣ тарсид? Ту дам савол ай чӣ тарсид? Ту фаҳмидем чӣ гап шуд? Во, естественно, ранги ман яким бор томош кардам нафаҳмида будам. Як бор дигар. Дидӣ? вай ҳама ҳарфо чишид ки ҳамаша ҷамъ шуд. Анаки бале магнит свойствои притягиваться кардан ба якдигариш дорад. Не ки хел не. Яъне чӣ хеле не. Вақте ки мисол вора ҳамаша да як ҷамъ кард, истодан наҷумидан, да определённый момент ҷамъ шудан. Агар ки во ба силаи притяжения хишон меомадан, ам мондан да меомадан, ам хелас. Аво истодан яке омадан. вай ҳама ягон чӣ нест бошад ки хеле ина платилет ки Ина чӣ? ина платилет чӣ каш ау сунат не ау пара миам ки дар хел замин хмо места ихе чашмошон қалон на бад ҷамъ Чашмошон ранги лимон ай.
Kardeşim kanalım bayan bu konu ne kadar? Haydur istodagi xeka degam. Ne bak fikirme İlhan çüst dedi. Hani istedim.